салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳо аз телевизиони душанбе маҳзури шумо мегардонем. Дар студия Ғунчагул Нурализода. мутаваҷҷеҳ ба сархати хабарҳо бошед. истиқбол аз паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пойтахт, ташкили мулоқоту вохӯриҳои судманд дар ин замина. Сада яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми ориёи нажод, таҷлили ин ҷашни аҷдодӣ дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сарвазири ҷумҳурии Исломии Покистон муҳтарам Шаҳбоз Шариф барқияи изҳори тасаллӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. ҷаноби олӣ, хабари фоҷиабори ба ҳалокат расидан ва ҷароҳат бардоштани шумораи зиёди шаҳрвандони ҷумҳурии Исломии Покистон бар асари амали террористии интиҳорӣ дар яке аз масҷидҳои шаҳри Пешовар боиси андӯҳи беандозаи мо гардид. мо ин амали террористии золимонаро қотиона маҳкум карда ба шумо наздикону пайвандони ҳафтидагон ва тамоми мардуми бародари Покистон ҳамдардиву таслияти амиқи ин ҷонибро изҳор менамоем ва хоҳони шифои комили ҳамаи маҷрӯҳшудагон ҳастем. бо мақсади таъмини иҷрои босифат ва самароноки амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9 январи соли 2023 оид ба иҷрои вазифаҳое ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 21 декабри соли 2022 дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон зикр гардиданд, инчунин иҷрои банди 1 нақшаи кори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ки бо қарори раиси шаҳри Душанбе аз 30 декабри соли 2022 тасдиқ шудааст, мутобиқи моддаҳои 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи тасдиқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба иҷрои вазифаҳое ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон 21 декабри соли 2022 зикр гардиданд ба тасвиб расид. дар ин бора нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тасдиқ гардидааст. муовини якум, муовинони раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳр ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе вазифадор гардиданд, ки иҷрои босифат ва самароноки нақшаи чорабиниҳоро тибқи муҳлатҳои муқаррар гардида таъмин намоянд. 3 январи соли равон бо мақсади иҷрои қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оид ба баргузории мулоқоти судманд оид ба шарҳу тавзеҳи паёми навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳ Мансур бо кормандони соҳаи ҳифзи ҳуқуқи пойтахт мулоқот карданд. дар мулоқот аъзоёни гурӯҳи корӣ ва роҳбарату кормандони соҳаи ҳифзи ҳуқуқу тартиботи ҷамъиятӣ ва сохторҳои низомии пойтахт иштирок намуданд. зимни вохӯрии муовини якуми раиси шаҳри Душанбе дар суханронии худ оид ба паёми навбатии пешвои миллат ва Маҷлиси олӣ муҳимтарин нуқтаҳоро баён намуда, ҳамзамон фаъолияти кормандони ҳифзи ҳуқуқро дар пойтахт мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. ҳамзамон гуфта шуд, ки бо мақсади дастгирии ҳамаҷонибаи кормандони ин соҳа бо ташаббуси сарвари давлат аз 1 марти соли 2023 музди меҳнати амалкунандаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ 25% ва дигар кормандони ин мақомот 20% зиёд карда мешавад. дар охири соли 2022 бақияи умумии пасандозҳои аҳолӣ ва шахсони ҳуқуқӣ дар бонкҳои кишвар 13 миллиард сомониро ташкил дод. зимни мулоқот масъулин бо ёдоварӣ аз суханронии сарвари давлат зимни ироаи паём изҳор доштанд, ки рушди устувор ва босуботи мамлакат, махсусан амалӣ намудани стратегияҳо, барномаҳои дарозмуддат ва миёнамуҳлати кишвар тақозо менамояд, ки заминаҳои ҳуқуқии онҳо саривақт ва босифат таъмин карда шаванд. ин вазифа аз мақомоти ҳуқуқэҷодкунанда пеш аз ҳама аз парламенти кишвар талаб менамояд, ки фаъолияти худро ҳамаҷониба тақвият бахшад. ҳамзамон таъкид шуд, ки пешвои миллат бо таваҷҷӯҳ ба мақомоти милитсия дар паём қайд намуданд, ки имрӯзҳо гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ барои даъват ва ҷалб намудани шаҳрвандон ба сафҳои худ бо истифода аз технологияҳои муосири иттилоотӣ роҳу усулҳои навро истифода карда, ҷавонони
камтаҷрибаву ноогоҳро бо ғояҳои тундгароӣ гумроҳ месозанд. Аз ин лиҳоз мақомоти дахлдорро зарур аст ки ҳамоҳангсозии фаъолиятро дар самти ошкор ва пешгирӣ намудани хавфу хатарҳои террористиву экстремистӣ боз ҳам вусъат бахшида, бо роҳи тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ пеши роҳи гароидани ҷавононро ба равияҳои ифротгаро гирифта, онҳоро дар рӯҳияи садоқат ба халқу ватан ва эҳтиром ба арзишҳои умумии инсонӣ тарбия намоянд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар доираи нақшаи чорабиниҳои таҳризӣ гардида вобаста ба шарҳу тавзеҳи паёми навбатии пешвои миллат ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо сокинон ва кормандони касбу кори гуногун мулоқоту вохӯриҳои судмандро роҳандозӣ намуда истоданд. Ин навбат низ чунин мулоқот дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе доир гардид. Гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус омода шудааст. дар доираи ташкили мулоқоту вохӯриҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба шарҳу тавзеҳи моҳияти паёми президенти кишвар, мулоқоти масъулин бо сокинони маҳаллаҳои Восифӣ, Шоҳмансур 1 ва кооперативи моликони манзили рақами 1 ноҳияи Шоҳмансур сурат гирифт. Дар ин чорабинӣ муовини раиси шаҳри Душанбе Сиҷовиддин Саломзода, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур, раёсати корбозанон ва оилаи шаҳри Душанбе, муассисаи давлатии телевизиони Душанбе ва сокинону фаъолон иштирок доштанд. зимни суханронии худ масъулин зикр карданд ки имрӯзҳо равандҳои геополитикӣ ҳамону мураккабу печида боқӣ монда боиси афзоиши мухолифату низоъҳо, шиддат гирифтани рақобат ва талоши кишварҳо барои тавсеяи нуфуз дар минтақаҳои гуногуни ҷаҳон гардидаанд. ин ҳолат боиси ба миён омадани таҳдиду хатарҳои бесобиқаи амниятӣ гардида дар маҷмӯъ ба сохтори бунёдии муносибатҳои байналмилалӣ таъсири ҷиддӣ мерасонад. тавре сарвари давлат дар паёми худ дарҷ карданд, дар ин гуна вазъият Тоҷикистон бо мақсади таъмини манфиатҳои миллӣ ва ҳимояи арзишҳои анъанавии худ татбиқи сиёсати мутавозинро идома медиҳад. дар ин замина давлати мо дар заминаи сиёсати берунии дарҳои кушодаи худ ният дорад муносибатҳои дӯстӣ, ҳамкории мутақобилан судманд, ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷонибаро бо тамоми кишварҳои ҷаҳон густариш ва рушд диҳанд, изҳор карданд пешвои миллат. ҳамчунин президенти кишвар дар паём тазаккур доданд ки Тоҷикистон дар оянда низ дар ҳалли масъалаҳои мубрами ҷомеаи байналмилалӣ аз қабили мубориза бо терроризм, ифротгароӣ, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ, қочоқи силлоҳ ва маводи мухаддир, ҷиноятҳои киберӣ, ҳамчунин мутобиқшавӣ ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва рафъи оқибатҳои он саҳми босазо хоҳад дошт. имсол низ дар паёми навбатии худ муҳтарам президент соҳаҳои гуногуни ҳаёти мамлакатро ҳаматарафа баррасӣ намуда, соҳаи маорифро яке аз соҳаҳои асосии ҳаёт ҳисобидам. мо кормандони соҳаи маориф хеле хушнуд ҳастем ки ҳамасола аз тарафи пешвои миллат ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хоса нигаронда мешавад ва имсол низ ба кормандони соҳаи маориф имтиёз дода шуд, яъне 20% маошашон зиёд карда шуд ва аз ин хабари хуш кормандони соҳаи маориф рӯҳу илҳом гирифта барои фаъолияти худ боз ҷидду ҷаҳд намуда истодаем ва маҳорати касбии худро барои ҳаматарафа тарбия намудани насли наврас равона намуда истодаем. ҳамзамон дар паём иброз гардид ки дар 5 соли охир аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои маблағгузории буҷети давлатӣ барои дастгирии табақаҳои осебпазири аҳолӣ тавассути пардохти нафақа, кӯмакпулӣ ва ҷубронпулиҳо, нигоҳдории муассисаҳои ҳифзи иҷтимоӣ ва ӯҳдадориҳои дигар зиёда аз 19 миллиард сомонӣ аз ҷумла танҳо дар соли 2022 4,3 миллиард сомонӣ равона карда шуд. 29 январ дар боғи фарҳангию фароғатии Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе бо ибтикори Вазорати Кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷашни сада ва намоишфурӯши ниҳолҳои тухмии зироати кишоварзӣ баргузор карда шуд. ҳамкоронамон аз ҷараёни чорабинии мазкур гузориш медиҳанд. дар замони соҳибистиқлолӣ ҷашни садаро мардуми тоҷик ҳамчун ҷашни кишоварзону боғдорон ва дар маҷмӯъ ҳамчун оини асили мардумӣ таҷлил менамоянд. бо иқдому супоришҳои асосгузори Солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашнҳои ниёганамон эҳьё гашта шукӯҳу шамоматашон аз нав боло меравад.
дар рӯзи таҷлили ин ҷашн кишоварзон аз минтақаҳои гуногуни мамлакат маҳсули боранҷ парваридаи худро ки хоси он минтақа мебошад, инчунин олоти кишоварзӣ, тухмии зироат, техникаҳои соҳавӣ, хӯрокҳои миллӣ, гулу бутаҳои ороишӣ ва дигар маҳсулотеро ки ифодагари ҷашни сада мебошанд ба мараз мегузоранд. 29 январ дар буғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ шаҳри Душанбе яке аз ҷашнҳои пуршукӯҳ ниёгон, нишоне аз фарҳанг ва такягоҳу пуштибони таърихи дури тоҷикон, ҷашни тавъам ба кайҳону солшуморӣ ва кишту кишоварзӣ сада бо ибтикори Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо шукӯҳ шаомати хоса таҷлил карда шуд. Дар даромадгоҳи ҷашнгоҳ Гулхан ки рамзи ин ид аст афрӯхта шуда буд. Дар атрофи он сокинон ва меҳмонони пойтахт рақсида таронахонӣ ва шодмонӣ мекарданд. Фазои боғи дона оро ёфта, дар ҳар гӯшаи он кишоварзон аз минтақаҳои гуногуни мамлакат маҳсули боранҷ парваридаи худро ки хоси он минтақа мебошад, инчунин олоти кории кишоварзӣ, тухмии зироат, техникаҳои соҳавӣ, хӯрокҳои миллӣ, гулу бутаҳои ороишӣ ва дигар маҳсулотеро ки ифодагари ҷашни сада мебошад, пешниҳоди ҳозирин намуданд. олимони академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон бахусус инсубоғ токпарварӣ бо пешниҳоди дастовардҳое ки ба ин ҷашн хос аст иштироки фаъолона намуда истодаанд, чуноне ки аз ҷониби олимон гӯшаи таблиғотии институт бо тухмиҳои наву намунаҳои зироатҳои сабзавотӣ ҳамзамон гӯшаи ба шаклдорӣ ва шохабурии дарахтони мевадиҳанда, инчунин тухмиҳои наву намунаҳои дарахтони мевадиҳанда низ ба марзи намоиш гузошта шуда истодааст. дар тантанаҳои ҷумҳуриявии ҷашни сада муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода, роҳбарони вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, намояндагони корпусҳои дипломатӣ, инчунин аҳли илму адаби мамлакат, кишоварзони вилоятҳои Суғд, Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намуданд. Таъкид карда шуд ки сада яке аз ҷашнҳои мавсимию маросимии мардуми ориётабор аз ҷумла ниёгони тоҷикон буда, чун рамзи омодагӣ ба кишту кори баҳорӣ ва муждаи Наврӯз пазироӣ мегардад. Сада рамзи рафтани нимаи зимистон буда, ба мардум муждаи нахустини баҳор меоварад ва деҳқононро ба кишту кори саҳро омода менамояд. Сада бо гулхани рӯшнои афзои хеш сардиҳои зимистонро бо рӯшноию гармиҳои баҳор мепайвандад ва 50 рӯзу 50 шаби фарорасти Наврӯзро мардум бесаброна шумурда ба пазироии бузургтарин ҷашни баҳор ва истиқболи соли нави аҷдодӣ Наврӯзи оламафрӯз омода мегарданд. ҷашни сада ин як ҷашне ки деҳқон олотҳои меҳнатии худашро ба кишту кор тайёр мекунад, яъне аз қабили юғ, омоч, бел, каланд, тухмиҳои гуногунро низ тайёр мекунад ва ҳамаи анҳамин чорабиние ки имрӯз дар инҷа гузашта шудааст дар фазои сулҳ, ваҳдат, ягонагӣ гузашта истодааст ва ин чорабиҳо низ барои амнияти озуқавории ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда шудааст. дар ин рӯз чун анъанаи ҷашни сада аз ҷониби кишоварзон дастархони ҷашнӣ ороста шуда буд. Дар дастархони ҷашнӣ тибқи оини аҷдодӣ бештар думнагиҳо, гандум, лӯбиё, нахуд, наск, мош, арзан ва ғайра, инчунин хӯрокҳои хушлаззат, мушкичирӣ, лӯбиё, нахудшӯрак, кашк, далда, калакуча, ширбиринҷ, ширкаду, ширрӯған, хурутоб, фатирмаска ва ғайра пешниҳоди меҳмонон гардонида шуд. Чун анъана бонуҳони тоҷик аз ҳар гӯшаву канори мамлакат хони идона оростанд ки дар он хӯрокҳои миллӣ ки хоси ҳар минтақаи ҷумҳурӣ дониста мешаванд гузошта шуданд. Бори аввал дар базмгоҳи ҷашни бостони сада дар радифи намоиши ниҳолу зироати кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дигар маҳсулоте ки ифодагари ин ҷашн аст, гӯшаи имконоти сайёҳии мамлакат пешниҳоди иштирокдорони тантанаҳои идона гардонида шуд. имрӯз барои гузарондани ин сада аз вилояти Хатлон мо ба шаҳри Душанбе ташриф овардем. мо зиёда аз ҳозир 1200 бех ниҳоли ба фурӯш тайёр овардем ба шаҳри Душанбе барои сарсабзу хуррам гардондан. ҳоло дар хоҷагӣ мо 190 000 ниҳол тайёр аст барои ба фурӯш тайёр. мо зиёда аз 400 000 бех ниҳол дар хоҷагӣ мо парвариш ёфта истодааст ки дар оянда ҳам барои сабзу хуррам гардондани шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон ва ҷумҳуриямон мо пешниҳод менамоем. дар анҷоми тантанаҳои идонаи ҷашни сада ба кишоварзон ва фаъолони соҳаи кишоварзӣ ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. доир ба ҷашни сада шоирони классику муосири мо ашъори зиёде суруданд. аз таҳлили осори қасидасароён ва ситоишгарони аҳли дарбор чунин бармеояд ки ҷашни сада аксаран дар қаламрави шаҳрёрони ориёӣ шабҳангом сурат гирифта, дар ҳар манзили кӯю кӯча бо ҷамъомади ҷавонон, суҳбати мардони рӯзгордида бо нишоту шодмонӣ баргузор мегардидааст.
бо ба даст омадани истиқлоли давлатӣ ва ҷаҳду талошҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кишварамон як қатор суннатҳо ва ҷашнҳои миллӣ эҳё гардиданд, ки онҳо садсолаҳо аз назари халқ дур ва ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта буданд. Сада низ ба монанди Наврӯзу Меҳргон яке аз идҳоест, ки бо шарофати сиёсати фарҳангдӯстонаи президенти мамлакат дубора эҳё гардид ва инак чанд сол боз дар саросари кишвар бо як шукӯҳу шаомати хоса таҷлил мегардад. Ба муносибати таҷлили сазовори ин ҷашн дар донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон чорабинии идона баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. сада ба монанди наврӯз ва меҳргон ҷашни миллӣ буда ба ҳеҷ қавми дин иртибот надорад. Сада яке аз ҷашнҳои қадимаи халқиятҳои орионашуд ба шумор меравад, ки рӯзи 10 моҳи баҳмани солшумории шамсӣ таҷлил мегардад, ки мутобиқи солшумории милодӣ ба поёни шаби 30 ба оғози рӯзи 31 январ рост меояд. Аз ин ҷашни бостонӣ устодону донишҷӯёни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон низ ба таври шоиста истиқбол гирифтанд. Дар саҳни ин муассисаи таълимӣ намояндагони факултетҳои донишгоҳ намунаи маҳсулоти кишоварзӣ ва хӯрокҳои миллӣ аз ҷумла нонҳои гуногуни тоҷикӣ ба намоиш гузошта шуданд, ки ҳайати ҳакамон аз онҳо дидан карда ба донишҷӯён баҳои баланд доданд. Аз намоишгоҳи донишҷӯён маълум гардид, ки ба ин ҷашни аҷдодӣ бештар таваҷҷӯҳ доранд ва арҷ мегузоранд. зимни ҷавомат масъулини донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон сухан карда садаро кӯҳантарин ҷашни мардуми ориётабор ва ё кӯҳантарин ҷашни ҷаҳонӣ унвон карданд. гуфта шуд, ки дар бораи пайдоиши ин ҷашн ривоятҳо гуногунанд. яке аз манбаъҳои дигаре, ки дар ин бора иттилоъ додааст, наврӯзномаи Умари Хайём аст. дар ин манбаъ пайдоиши ҷашни садаро ба рӯзи ғолибияти Фаридун бар Заҳоки Ситамгар мансубият додаанд. маврид ба зикр аст, ки дар чорабинии навбатии намояндагони Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни баромади худ масъулин таъкид намуданд, ки расму оинҳои сада одамонро пеш аз ҳама ба амалҳои хубу писандида мисли рафтору гуфтори нек, эҳтироми ҳамдигар, анҷоми амалҳои хайру сахо, дӯст доштани табиат ва амсоли ин ҳидоят мекунад. бояд тазаккур дод, ки дар замони соҳиби истиқлолӣ иди сада баробари дигар маросиму суннатҳои миллии мо умри дубора пайдо карда, таҷлили ҳарсолаи он ба ҳукми анъана даромад ва дар радифи ҷашнҳои миллиямон ба қонунгузории мамлакат ворид гардид. боиси ифтихори ҳар яки мост, ки ба шарофати соҳиби истиқлолӣ анъанаву суннатҳо ва ҷашнҳои миллии мардуми кӯҳанбунёди мо эҳё гардида, арҷгузорӣ ба онҳо сол ба сол бештар шуда истодааст. гуфтан ба маврид аст, ки роҳбарият ва устодону донишҷӯёни донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон пайваста чунин чорабиниҳоро дар донишгоҳ ба роҳ мемонанд. дар баробари хизматрасониҳои таъмини китоб ба хонандагон ҳамзамон аз ҷониби масъулини Китобхонаи Миллии Тоҷикистон таҳияи феҳристҳои библиографӣ ва китобномаҳо низ сурат мегирад. ин тадбир барои рушди илми тоҷик ва муаррифии шоистаи осори олимону донишмандони кишвар замина мегузорад. дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон рӯнамоии китобномаи профессор Аҳмад Абдуллоев доир карда шуд. ҳамоиш бо иштироки ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода, зумрае аз донишмандон, шогирдон, ҳамкорон, пайвандон ва намояндагони расонаҳои хабарии дохиливу хориҷӣ баргузор шуд. зимни рӯнамоӣ тазаккур дода шуд, ки мураттибони китобнома Ҷурабой Раҷабов ва Гадобек Маҳмудов буда, он зери назари доктори илмҳои педагогӣ Ҷумахон Файзализода ба нашр расидааст. муҳаррири китобнома доктори илмҳои филологӣ Масрур Абдуллозода мебошад. استاد باز کتاب ادیب صابری ترمذی دیوان کامل را به نشر رسانیدن در اساس چندین نسخه ها. اینم کار بسیار سنگینی بود که یک نفر شاعر نامدار و ممتاز را از نو به محیط ادبی به محیط ملی وارد کردند. بغیر از این کتاب‌های درباره شاهنامه استاد تالیف کردند، تصوف، آثاری که در مورد روابط ادبیات تاجیک و ازبک، اینا همه در مجموع یک گنجینه بسیار پرشکوهی را از این زندگی استاد به میراث گذاشتند و یادگار ماندند که واقعا یادگاری بسیار مهم بیگزند است. نتیجه زحمت، نتیجه دلسوزی، نتیجه ملت پروری و وطن دوستی یک فرد معنوی، یک فرد فرهنگی هستند. дар чорабинӣ аз рӯзгору эҷод ва дастовардҳои илмии профессор Аҳмад Абдуллоев ба ҳозирин маълумот дода шуда иброз гардид, ки ӯ умри бобаракати худро сарфи таҳқиқи осору ашъори шоироне чун Рӯдакӣ, Унсурӣ, Фаррухӣ,
манучеҳрӣ ғазоирӣ, абдулфараҷи рунӣ, адиб собири тирмизӣ, заҳирии форёбӣ ва адаботи тоҷики асрҳои 11-12 намуда масъалаҳои ҷараёни адабии ин қарнҳо, жанру услуби лирикӣ, майлу равияҳои адабӣ, хусусиятҳои халқӣ ва амсоли онро таҳқиқ кардааст. бояд гуфт ки дар китоб андешаҳои адабиётшиносон дар бораи профессор ҷамъоварӣ шуда, он таълифоти ӯро дар 3 қисм асарҳои Аҳмад Абдуллоев, адабиёт дар бораи Аҳмад Абдуллоев ва кумафеҳристҳо дар бар мегирад. таҳияи чунин асарҳо барои муаррифии кору осори пажӯҳшгарони тоҷик замина мегузоранд. ҷиҳати амалисозии барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 имрӯзҳо дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат ва ҳамчунин назди ташкилоту муассисаҳо марказҳои ҳунармандӣ фаъолияти густурда доранд, ки дар рушди ҳунармандӣ замина гузоранд. гузориши ҳамкоронамон аз ҷараёни фаъолияти маркази ҳунармандии назди Китобхонаи Миллии Тоҷикистон омода гардидааст. аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати рушди ҳунарҳои мардумӣ тадбирҳои мушаххас андешида шуда бо мақсади эҳё ва инкишофи ҳунарҳои миллӣ ва муосир, таҳкими мероси фарҳанги миллӣ ва анъанаҳои таърихи ҳунаромӯзии халқ, ҷалб ва ҳавасмандгардонии ҳамаҷонибаи аҳолӣ ҷиҳати иҳсосоли маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ, дастгирии фаъолияти ҳунармандӣ, барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 таҳия гардааст, ки дар доираи амалӣ гардонии барномаи мазкур имрӯзҳо дар ҳама шаҳру навоҳии мамлакат ва ҳамчунин назди ташкилоту муассисаҳо марказҳои ҳунармандӣ фаъолияти густурда доранд. маркази ҳунармандии назди Китобхонаи Миллии Тоҷикистон аз зумраи чунин марказҳое мебошад, ки ҷиҳати эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ имрӯзҳо дар он омӯзиши ҳунарҳои қадимаи миллати тоҷик аз қабили гулдузӣ, хӯроқдузӣ, кашидадузӣ ва дигар намуди ҳунарҳои дастӣ ба роҳ монда шудааст. маркази ҳунармандӣ дар ҳамкорӣ бо шӯрои кор бо занони китобхона курсҳои омӯзиширо ба роҳ монда, дар доираи ин давраҳои омӯзишӣ кормандзанони китобхона метавонанд дар вақтҳои холигӣ ба аз худ намудани ҳунарҳои мардумӣ машғул шуда дар баробари китобдорӣ аз ҳунарҳои қадимаи миллати тоҷик бархурдор гарданд. роҳбарии маркази ҳунармандиро узви иттифоқи ҳунармандони Тоҷикистон Наимаҷон Бобоева бар уҳда дошта, имрӯз саъю талош меварзад то ҳунарҳои гулдузиву кашидадузӣ ва амсоли инҳоро ба бонувон омӯзонида ва дар рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳмгузор бошад. маҳсули дасти ин ҳунарманд муаррифгари ҳунарҳои кӯҳани миллати соҳибфарҳанги мо дар дохил ва хориҷ аз мамлакат буда, дар чандин намоишгоҳҳои сатҳи байналмилалӣ дар давлатҳои Узбекистон, Ҳиндустон, Эрон иштирок намуда сазовори диплом ҷоизаҳо гардидааст. ҳамчунин ин зани ҳунарманд дорандаи гранти президентӣ дар соли 2016 буда, дар соли 2021 аз рӯи номинатсияи дизайни либос дар фестивали ҷумҳуриявии Атласу Адрас сазовори ҷои дуюм гардидааст. маврид ба зикр аст, ки имрӯз маркази ҳунармандӣ дорои шароити хуби корӣ буда, бо дастгоҳу лавозимот барои духтану офаридани ҳунарҳои гулдузӣ, кашидадузӣ ва амсоли инҳо муҷаҳҳаз мебошад. бояд гуфт, ки ҳар сайёҳе, ки ба китобхона ташриф меорад, аз маркази ҳунармандӣ боздид намуда, бо ҳунарҳои болои миллати кӯҳанбунёди мо шинос гардида, ҳатман бо худ армуғоне мебарад. тамошобинони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. хайр саломату сарбаланд бошед.